ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои канали Саудо ТВ. Ирӯз 28 сентябри соли 2024 шумо дар канали ютуби Саудо ТВ ҳастед. Дӯстони азиз, пешакӣ барои реклама муроҷиат кунед. Замин, хона, мошин, квартира чизе бошад дар WhatsApp мон дӯстон роӣ кунед, рекламаш кард фурӯштан мегзорем. Ирӯза навурда ҳастем. Бо диққат тамошо кунед. Аз Душанбе квартираҳо ва хонаҳои заминӣ беҳад арзон. аз шаҳри Турсунзода Регари Пешна квартираҳои фурӯшӣ арзон. аз шаҳри Ваҳдат хонаҳои заминӣ ва пашти заминҳои фурӯшӣ. аз ноҳияи Данғара хонаҳои фурӯши заминӣ. аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Бохтар Қурғани Пешина хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ. хулас беҳад квартираҳо арзон баҳри шумо. То охир тамошо кунед, маъқултон мешавад. мақсад дар таги комментария нависед аз куҷо то чанд сума шумода хона дар кор, навори барна реклама мекунем аз рӯи комментариҳои шумо. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ навурда лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед бачаҳо. мо дар заминҳо хонаҳо роӣ мекунанд, успетка мегирем. дӯстони азиз, барои шумо билети донишҷӯӣ лозим бошад, дар WhatsApp Акай дале муроҷиат кунед. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёртон мекунанд. коршон онлайн. шумо фақат як сурати живой аз миён боло, сурати паспорт ва миграсиони карта роӣ мекунед. коршон қонунӣ, ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор мекунад. Акай далер дар хизмати шумо 24 соат. Ина аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. баъди гирифтани билет донишҷӯӣ шумо не ҳуҷҷат мекунед, не патент, не документ ба чакбо. ина марамат аз номи канали мо Саудо ТВ ва Акай далер муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дӯстон мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ имрӯза. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Бомгура, ҷамоати ҷӯянгарон будааст. аз роҳи калон мега боло 6 сотих масоат 3 дар хона дорад. нархша 120 000 сум меган. болош маҳкам нокарда без криша. 120 000 бо арзон мешавад. рақамҳои дастӣ 98 19 ё WhatsApp 69 71 ҳозир занг занед. свет дара об ай канал мега 100 метр боло насоса мепартоен то хонара миёрен. об семенблок 450 та мега боз дорад. ночинда меҳмонхонааш 6 ба 3, ду хонаи дигариш 5 ба 3 будааст. маълумоти пурра занг занед бачаҳо. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бор равон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати Акай Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, Акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марамат занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо сохт саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз, касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами Акай Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд. 3-4 нафар мераванд. кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми техникаҳо аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, Акай Рустам дар WhatsAppшон нависен аз номи канали ютуби Саудо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. дӯстон мегзарем ба деюмин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ 3 комната масоати 5 сотихаи калон, шаҳри Кӯлоб Гулбоғда қарор дорад. мардуми маҳалла мардуми нав ҳастанд. мақсад маҳаллаи навбуно. 155 000 сомон, шаҳри Кӯлоб Гулбоғда қарор дорад. WhatsAppшон 58 48 ҳозир занг бизанед. 155 000 сум. шумо тамошо кунед. маълумоти пурра дар WhatsApp 58 48 занг занед. хонаи фурӯшӣ Гулбоғда 5 сотих масоат, яъне ки хонаи ҳавлигӣ иборат буда. ремонтош мухаббат неста, инами состояние кардианша дальше маблағ нараси ба фикрам. хулас маълумоти пурра занг занед дӯстон. лайкҳоро монед дар канали Саудо ТВ подписатсия кунед бачаҳо. подписатсия ҳолатҳое мешавад хонаҳои арзон срочно мешавад. ай кадоми успет кардӣ ошид шавад биги охир. ҳамин қаки хабардор мешинда. мегзарем ба сеюмин
хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ се комната масоҳати дусотиха, шаҳри Душанбе, ҷамоати Чорбоғ меган. Душанбеда хай маълумоти бештар аз соҳиби ҳамин хона мегирен ва аниқтар мекунед хона дар куҷо буданша. 370,000 сум нарх. Рақамҳои 1617 ватсапшон. Ремонтҳои хуби замонавӣ. 2 сотиқ, 3 хона, ноҳияи Варзоб будааст, ҷамоати Чорбоғ, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Варзоб, ҷамоати Чорбоғ. Дар наздикии хона мактаб ҳаст мегӯянд. Ба пеши хона маршруткаи 34 ва 12 мегзарад. Хона аз роҳи калон 250 метр дурунтар ҳастай. Хулас маршруткаи 34-12 мегзарад. Мешиненда рост Душанбе меем бачаҳко. Маълумоти бештар оиди ҳамин хона ватсапшон 1617. аз номи канали мо Саудо ТВ ҳозир занг занед. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ имрӯза дӯстон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки се комната масоҳати бениҳоят калони 4 сотиха, шаҳри Кӯлоб, Гулбоғда қарор дошта истшам. 130,000 сум меган. ҳамин састаяни мақсад ремонтталаб. ватсап 2211 ҳозир занг занед. 4 сотиқ масоҳат доштааст. заминиш 3 дар хона. документош мага ҳастай. мошинам боша алиш мекунем. булош маҳкам. ремонтталаб. мардуми маҳалла ҳама зиндагӣ дорад. нашод масъалаи об светаш ака свет дора. обша худотон дар ватсапшон занг зад пурсоншен. мегирен бо ягон 20,000 расход мекунен. мешавад хонаи фасони замонавӣ зиндагӣ мекунен дӯстон. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки се комната квартира. аз рӯи дархости шумо дӯстон аз тарафҳои регар хоҳиш кардем мондем. дар 6 этаж 80 метри квадратни шаҳри Турсунзода 4 микрорайонда қарор доштааст. 335,000 сум нарх бо арзон мешавад. рақамҳои 3535 ватсап. срочна фурӯшӣ дар 4 микрорайон мегӯям. се комната 6 этаж 80 квадрат. доми 4А будааст. евроремонт кардагӣ. мактаб, масҷид, стадион, бассейн ҳамаш хулас мега ҳастай. ҷои хуб, ремонтҳои хуби замонавӣ. маълумоти пурраша ҳозир занг бизанен. аз соҳиби ҳамин квартира дастрас кунен. дар ҳамун комментария баъдан нависен аз куҷо то чанд сума хона дар кор. навори баъдина ҳаракат кард. аз рӯи комментотон навор мекунем. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ду комната квартира дар 8 этаж 51 метри квадратни шаҳри Бухтар, Фурғани Пешина, ноҳияи Кушониёнда будааст. 178,000 мега бо арзон мешавад. 178,000 ду комнатара метавонен ҳозир бихарен дӯстон. мақсад квартира ремонтталаб. дом тамом шудагӣ. касе мегирад ба хости дили худаш далчи бо ремонт мекунен. чӣ хел маъқул тунай. 178 бо арзон мешавад. шаҳри Бухтар 6 километр дуртар мегӯям. айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар охирон этаж рафта истанд. мақсад пашти буштагай якхонага духонага кардагием. ду балкон дора. шкатурка монтаж свет кардагиай ва дару тиреза часпонда метем хидмат мегӯям. дома дастемо пас меспоранд. маълумоти пурра дӯстон занг занехто. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ се комната квартира. шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гулистонда қарор дорад. дар 5 этаж 75 квадратни метр. шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гулистон. 370,000 сомонӣ. рости навори ирӯза хонаҳо камтар қимат ғалтиданд. ҳам мақсад ҳам хероӣ мекунанд. ҳам хел мемонем шумо дӯстон азиз. 370 бо арзон мешавад. рақамҳои 1080 ватсап. се хонага 75 квадрат метр дар 5 этаж шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гулистон. хонаҳо мега падабой, сари роҳ, ҷои беҳтарин барои зиндагӣ. мактаб, буғча, масҷид, беморхона дар атрофаш ҳастай. ҳамин састаяни ремонтам хай бад нест. фасони хушрӯ лифт кор мекунад. худотон бо оиди хона маълумоти пурра занг занед. ҳар як хона нашоташ
ҳамин баъди нархаш дар поён ватсапошам мондагӣ муда занг назанед дӯстон. Нашоти хона худошона занг зад пурсен. Мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната масоҳати 6 сотиха ноҳияи Данғара деҳаи Бошбулоқ будааст. 160 000 сум нарх. Ана ҳамин хона. Проекти фасон зур. Мақсад пушти хонарам хушук кардагианша. Боз семен блокҳоро овардан дар инҷа мондагиам бо чанд қаша. Ҳамин обши ҳамаш қайси савдо мешавад. 160 бо арзон мешудааст. Рақамҳои WhatsApp 90 40. ҳозир дӯстон занг занен бо маълумоти пурраша бигиренша. хоб дӯстон, ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ навборда лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кардан фаромӯш накунед. Мақсад медонем навбораи моро шумо ҳаррӯза тамошо мекунед, вақтона сарф мекунед. Раҳмат барои ҳаматон. интизорем ки Саудо ТВ ягон хонаи арзон можад монда боша. хай ноумед нашен дӯстон, бо иншоалло навбори баъдна ҳаст. На ҳамин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ 4 комната масоҳати 3.5 сотиха. шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, Партадил деҳа. Масоҳати умумӣ 11 ба 11 мега. Пушти хона 1 километр ҷои партофтагиай. 4 дар хона бо хишти пухта, баландии девор 3.20, кришаш баландай 4 метр. Метонен анҷомотона монен дӯстон азиз. хоб, маълумоти пурра занг занен. меҳмонхона 8 ба 3.5 мега. ҳуҷраи мешиштанӣ 4 ба 4.5, ҳуҷраи хоб 5 ба 5, ҳуҷраи кӯдако 5 ба 5, ҳаммом 2.5 ба 2.5, ошхонаи калон 3 ба 3, кладовка калон 3 ба 3. ҳамин қадр дӯстон маълумот оиди ҳамин хона. хулас чизе ёфтем, баъри шумо навориш кардем. худотон бо оиди хонаҳо рақамҳои худошона занг занен. хонаҳои арзон наёфтем, ноумед нашед. навбори баъдина бо худофат навбор мекунем. канале дем мо бо номи Хона ТЖ, силкаш дар таги комментария. уҷам дароен, дар уҷам хонаҳои арзон навбор мекунем. хулас зиндаву сарбаланд бошен. барои реклама муроҷиат кунен. лайкакора монен. боқӣ дар амони худо то навбораи баъди дӯстон азиз.